ногуфтанам она дӯстои азиз бародари азизи қадрдони мо граница мебаранд акои ҷоник номерошон дар зери навор мешавад акаи ҷонибек акаи шариф додару ако ҳастанд ҳар рӯз граница мераванд ва ногуфтанам онад ҳамин бародариам барои шумо хизмат мекунанд агар регистратсия лозим бошад ё патент кардан ҳама роҳи кора барои шумо мефаҳмонанд мегӯянд бепул ва аз номи канали фикри шумо гап занед скидка мешавад барои граница рафтанатон. салому алайкум ҳамватанони азиз ҳамдиёрони азиз дӯстони гиромиқадр подписчикони канали мову шумо фикри шумо мисли ҳар вақта шиёри мо дар фикри шумо ҳастем шумо низ дар фикри мо бошед иншоаллоҳ агар ҳар яки мо ҳамватанони азиз дар фикри якдигар бошем иншоаллоҳ обод мешавем дастгири якдигар бошем дар фикри якдигар бошем дар фикри ободии як ҳамватану ватани азизамон тоҷикистон бошем бовар кунед ин беҳтарин мешавад. рости баъзеҳо ҳастанд баъзе каналое ки мисол ман миллатгарӣ намекунам дар дигар миллатҳо бошанд агар мисол дигар блогерое дар назар дорам менависанд красавчик так держат падешка мекунанд ман баъзе дар назар дорам ҳамватанои худома дар тагиҳои комментари ҳарчи менависанд ҳамин дирӯз якташ ман аҳамият намекунам ки ахмақое мегӯд блогер шумо ҳуштатон дар пул ахмақи худозада агар ту бехабар бошӣ дар худо дар хабарҳои охири замон охиро ютуб бози мо ба пул наметиҳад мо ҳаракат мекунем кори як бародарое иҷро карда бошем як кори савоб гирем ва баъзе рекламаҳо мекунем ки ҳамун рекламаҳо ба мо пул метиҳад леки фикри мо асос пул нест ман ҳозир кор ба буромадам алҳамдулиллоҳ ҳар як блогер фикр мекунад фақат ҳамин блогерӣ мекунад тамом не ё бизнесои худо шояд доранд крутица вертица мекунанд пул кор мекунанд не ин ки фақат инҷа буромада гап зада пул кор кунанд барои ҳавай бародари азиз биёед дар фикри ободӣ бошем ободӣ як ҳамватан пеш рафт дастгирӣ кунем не ин ки ҳусуд хӯрда бошем ҳама чизи безеб ин ҳусуд хӯрдан бахилӣ завист рӯсо мегӯянд то завист кардан як дастгирӣ кунем ҳаракат кунем моям пеш равем. дӯстони азиз мана перевод документов бародари тоҷики худмо дӯстам адрес пеш Сулимова 46 пеши уфмсба черкесов чанд буд мебиёед бародаро мана ҳаминҷа медоред подвалда бо мо берунашаш имкон мекунем мана ин бародар тамоми документотна перевод мекунад иншоаллоҳ нотариус наздик мебаранд заверият мекунанд ҳамаша оварда ва дасти шумо метиҳанд бақияи кароматилло дар хизмати мо шумо бародаро мебиёед ҳамин пеши уфмс наздик пула бегона накунед ҳамин биёед ҳамин бародари худмонда документҳои перевод кунед касоне ки омада номи канали фикри шумо гам мезанед бо арзон мекунанд бародар кароматилло дар хизмати шумоём. то завист кардан як дастгирӣ кунем ҳаракат кунем моям пеш равем як кас пеш рафт обод шуд бояд хурсанд шавем. дӯстои азиз гапа зиёд намекунам корҳои нав сар кардем. дӯстои азиз бисёр бародаро прописка мепурсанд рости мо пеш заниматсия мекардам солаи 2016-2017 ма прописка мекардам рости ончи холи каналам вай вақту каналам надоштам яки прописка мекардам ҳозир бародари азиз ҳамин корро оғоз кардем пропискамонӣ баъд худо хоҳад иншоаллоҳ ҳаракат мекунем прописко фақат дар база бошанд баъзеҳо мемонанд баъзе посредникҳо аз худо наметарсанд баъзе даниқ ба не ба бародаро меран пеши милисаҳо мезанад дани баъза не пишти ҳамун посредникҳои ва депортатсия мешаванд ё ягон штраф мекунем. барои ҳавай дӯстои азиз пропискаҳои дилпур перевод мекунем адреси перевод мекардаги прописка мемондаги Сулимова агар донед як ограждени дом ҳай панҷара дарба медуред аз зинаҳо бози ин тарафа шудаги дӯстои азиз рай фуромадан ҳамун зинаҳо поё мефуред
мепурсед ҳамо акои Кароматулло куҷо мешина меред якум ҳамо ваи ҳамон кас чиз компютер офиси майдека ки ҳамон кас ва онҷо бародари азизи мо ҳоҷӣ хеле бародарои қадрдон ҳамонҷо ҳама мешинанд хан номерои худам номерои акои Кароматулло дар зери навор мешавад ва баъдан дӯстои азиз авиакаси худаме дорем билето арзон ҳозир аз Екатеринбург Хуҷанд 15300 Екатеринбург Душанбе 15500 агар камтар дертар гиред 16500 ха дӯстои азиз ҳаракат мекунем каме ҳам бошад фоидамон барои ҳамватанҳо расида бошад ногуфта намонад дӯстои азиз бародари азизи қадрдони мо граница мебаранд акои ҷоник номерошон дар зери навор мешавад акаи ҷонибек акаи шариф додару ако ҳастанд ҳар рӯз граница мераванд ва ногуфта намонад ҳамин бародароям барои шумо хизмат мекунанд агар регистратсия лозим бошад ё патент кардан ҳама роҳи кора барои шумо мефаҳмонанд мегӯянд бепул ва аз номи канали фикри шумо гап занед скидка мешавад барои граница рафтанатон дӯстои азиз гапа зиёд намекунем боқӣ дар амони аллоҳ бошед дуогӯи мо бошед дуогӯи якдигар бошед дастгири якдигар бошед дуогӯи ватан модар бошед тоҷикистон ба пеш тоҷикони рӯи дунё ҳамеша зиндаву поянда бошед ба пеш фақат хафои нигоҳ накунед пеш равед